мехоҳӣ биомӯзӣ аз касоне ки омӯзонда метавонанд пас ба канали бизнес тиҷӣ обуна шав. маслиҳатҳои ҳаёт ивазкунанда аз Конор Макгрегор. маслиҳати аввал: худатро маҷбур кун. вақте ту аз пай амалӣ кардани орзуҳои худ ҳастӣ ва дар пеш мақсаде дорӣ, ба замин ба кори дӯстдоштаат машғулӣ ва ба куллӣ аз уҳдааш мебароӣ. ҳатман ту ба мақсадат мерасӣ ва худ намедонӣ чӣ гуна орзуҳоят амалӣ шудаанд. ҳар рӯз ман аз рӯзи гузашта зиёд кор мекунам, мисле ки ба чизе ноил нашудаам. ин ба ман хеле писанд аст ва ҳамин тавр худамро маҷбур мекунам ки ба пеш равам, то ки ба комёбиҳои зиёде ноил шавам. маслиҳати дуюм: ба монанди чемпионҳо фикр кун. ҳоло ту сарватманд ва комёб ҳастӣ. метавонӣ мисли ҷавоне фикр кунӣ ки орзуи мисли ту шуданро дорад? бале, ҳамеша. дар хотир дорӣ, ки ту ҳам орзуи ба ин мартаба расиданро доштӣ? бале, ин фикри ҳамешагии ман буд. то ҳол ман дар ин фикр ҳастам. бинобар ин рӯз то рӯз зиёдтар кор мекунам, мисле ки ба ҳеҷ чиз ноил нашуда бошам. ин тарзи фикрронии ман аст ва ин ба ман ёрӣ медиҳад. маслиҳати сеюм: кори мекардаатро дӯст дор. чӣ туро водор мекунад, ки дар сафи беҳтаринҳо бошӣ? Намедонам. ин дар вуҷуди ман аст ва ман ғайр аз ин фикри дигаре намекунам. ин ҳаёти ман аст ва ҳатто лаҳзае ба фикрҳои дигар дода намешавам. ҳамаи корҳое ки ман мекунам ба муҳориба алоқаманд аст. ин шуғли ман аст ва ман шуғли худамро дӯст медорам. бингар, ман ба шахси бемор монандам? Не, ин ҳолати хуби ман аст ва ман ҷисман ва рӯҳан дар ҳолати хуб қарор дорам. дар ҳолати ногувор касоне ҳастанд, ки аз соати 9 то соати 5 бегоҳ дар корхонаҳо ба коре ки ба онҳо писанд нест машғуланд. ба фикри ман ин аст кори ғамгинкунанда. ман бошам касби худамро дӯст медорам ва барои ҳамин ба ин касб машғулам ва худамро хеле хуб ҳис мекунам. ин ҳаёти ман аст. маслиҳати чорум: ба пеш ҳаракат кун. агар дар фикри гузашта бошӣ, ҳамеша дар он мемонӣ. бояд ҳамеша аз пай фикрҳои нав ба нав шавӣ ва ба пеш ҳаракат кунӣ. мегӯянд, ки мағлубият варзишгарро ё ба боло ва ё ба поён мебарад ва ҳамин тавр пирӯзӣ низ. шахсони мағлубшуда барои пирӯз шудан аз пештара дида боз ҳам зиёдтар болои худ кор мекунанд ва шахсони пирӯз аз пирӯзӣ ҳавобаланд шуда аз машқу тамрин мемонанд, вале ин гуфтаҳо дар бораи ман нест. пирӯзӣ туро хоболуд ва мағлубият бошад ҳушёр мекунад. ман бошам ҳамеша ба пеш ҳаракат мекунам, то ки пирӯз шавам. маслиҳати панҷум: мехостаатро соҳиб шав. ту ба турбачаспонӣ машғул будӣ? бале, ман як вақтҳо ба турбачаспонӣ машғул будам, вале ин корро партофтам. ин кор ба ман писанд набуд. мо дар сохтмонҳои калон мисли ин варзишгоҳ турбаҳои обгузар мечаспондем. рӯзи кории ман 10 соатро ташкил медод ва аз хона то ба коргоҳ дар муддати 2 соат меомадам. хонаамон аз шаҳр дур буд ва бозгашт низ 2 соатро ташкил медод. ман аз соати 6 мебаромадам ва соати 8 бегоҳ аз кор бармегаштам. ин рӯзҳо аз ҳама рӯзҳои бадтарини кории ман буданд ва ба хулосае омадам, ки корро партофта равам. ҳамин тавр ҳам шуд. ман аз кӯдакӣ мехостам, ки мухлиси зиёде дошта бошам ва ҳар вақте ки футбол бозӣ мекардем, ҳангоми голзанӣ дастамро боло мебардоштам ва худамро дар майдонҳои бузург дар иҳотаи мухлисон ҳис мекардам. ин маро водор сохт, ки дар пеши худ мақсад монам, то ки аз пай амалӣ кардани орзуҳоям шавам ва машқу тамринҳоро шурӯъ кардам. ҳар як пирӯзӣ ба ман нерӯе мебахшид. ман бошам худамро маҷбур мекардам, ки аз гузашта дида зиёдтар болои худ кор кунам ва ҳамаи ин буд сабаби қаҳрамоншавӣ ва расидани ман то ба ин мартаба. дӯстони азиз, агар маслиҳатҳои Конор ба шумо писанд омада бошад, лайкро зер карда видеоро ба дӯстонатон равон кунед ва дар зери видео саволҳои худро нависед.